Духтаро барои ошиқ шидан ба се чиз ниёз доранд: ишқ, муҳаббат, садоқат. Пеш аз инҳо ба пул, хона, мошин, дороӣ. Шоирои давраи пеши айхед як номе боқӣ гузоштанд, ки то ба имрӯз ҳама аз онҳо ёд мекунад. Не ки шоирое, ки ҳозир Инстаграм баромадай, ёра кӣ ёд мекард боша? Имрӯз ба дӯстдоштаам занг зам, гуфтам: «Асал, бихе, ки рӯз шидай». Телефонам модараш бардошт, гуфт, ки Асал ховай, занбур қатид гап зесай, занбур.